Гап задем хати бачаи амма, онҳо гуфтанд, ки вазъият камтарак вазнинтарак аст, нисбат муҳоҷиро тундрафторӣ карда истоданд. Барои ҳамун ҳоли аниқ нест. Мо ҳаракат кунем, мардуми Тоҷикистон, максимально дар ҳамин комментарияҳо пуштии худамонро гирем, ки ба гардан нагирем. Чунон ки ҷаноби олӣ гуфтанд, террорист ин мазҳаб, дин ва миллат надорад. Духтарои холам, ҳар рӯз суҳбат мекунем қатишон. Аямун ҷои ҳодиса камтар дуртараканд ва ё ака тарсу воҳима дар дилшон ҳастай, барое ки ӯ уже ӯ қадар кор шуд, уже ӯ қадар муҳоҷиро ҳама ва ё метарсанд. Қадар одамо ҳастанд, шаҳрванди тоҷикои худмон як галай да уҷа хавотир мешӣ. Уҷа бо чанд нафари дига ҳастанд барои хавотиршавида ва ё. Ҳамин саҳари хати писарчам гап задем ва ёнам зиқ ҳамин кор дар чӣ кардагиян, ки ин кор бояд намешид. Хай, мои чи нохалаф ҳамита кардан, ҳамамон зиқ шидем, барое ки ҳамам тоҷикем охи, Тоҷикистон, барои ҳамин зиқ шидем охи. Бачаҳомо моро, фарзандомо гуфтани: «Падарҷон, ҳозир мо тенҷем, ҳазор мартаба ки ягон гап нест, не ки овозҳои чиянд, ки ҳамин чор тоҷик ҳаминҷа чӣ мена хушай, аз он ҷумла не ки ҳисоби расӣ толам ҳамира 11 кас қапидагиян, дар ҳол гуфтагӣ нестанд, киян, айгиҷоанд». Нестем. Ана ина худо фикр ку, фикр ки яксаду чанд ҳазор одам мурд, кӯдак ети мурд. Кое моса айён тоҷик ёра гуфта намеша, айён тоҷика пасти падан ёра решаша кови тоҷик нестанд, мусулмон нестанд. Дар мо дар рӯза одам мекушӣ. Албатта, хавотир шудем. Фарзандои падарам най, бисёр одамои Тоҷикистон ҳамаш дар ҳамун ҷан, ҳамаш муҳоҷиранд, медонем. Зиндун даҳанмон аймиснай. Худо чи ай Худо талаб мекунем, ки Худо нигоҳшон дора. Нем қапаҷон. 2 рӯз шид, 3 рӯз шид, суҳбат кардем. Хуҷаинмон мисол Питер тинҷай мега, Москвада воқеа шидагиай. Как фарзандои падармонам пурсидесем, пака тинҷе меган. Хай, ай Худовандам талаб мекунем, ки Худо нигоҳшон дора.